бародарои азиз, ҳаматонда ассалому алайкум. Шеруи нар касе да ғарибе Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Ваалло қасам мехӯрем, нами ҳозӣ ма биромадам ай тикток. Шеруи нар, мужико, порядочный мужико, камакак ай худо битарсе, илтимостон мекунем бародаро. Медрои духтарои тоҷика, ваалло қасам медрои духтарои тоҷика батлои ба желание бозӣ мекунанд, падешка мекуне. Оқипадари духтарои тоҷика шумо падешка кесе, пага кунам падешка шумо қати пага ранги Мадина ба сайва мешан. Началажа футболка мепӯшанд, ососа популярни шомехеза, дидеси ози ба Мадина ба сайва чай, ози на либос дора, на чи дора, тай найхали медоне чизак нагумохи тойнаи любой ҷоҳоша нишон доша. Ҳамо айрӯ чӣ шудаг? Айрӯ падешкаи мо шудагай. Мо ҳамура хезондем, мо ҳамура ба ҳами қулои оқипадарӣ хезондем, ба инами хали рӯзо бардоштем ша. Илтимос биё ҳами дига духтароам ҳаром накунем. Илтимосо мекунем бародаро. Биё ҳами дига духтароам айраҳи рост нагирем, хали боранги ҳам Мадина ба сайва накунем. Илтимосо мекунем. Ваалло қасамтон мегум, ҳозир дуромадем я духтари тоҷика да байт кардам, гап задам. Бо каналма маҳкам кардан 800,000 доштам дар тикток. Айрӯи ҳами гап заним, айрӯи духтарои тоҷика насиҳат кардан, айрӯи духтарои тоҷика чӣ кардан 800,000 тикток ма заблокировать кардан. Ҳозир ваалло қасам 5,000 да байт кардам. Ҳозир дуромадам бо я духтари тоҷик ғалати чӣ кагай нам хали ғелидагия карочи насиҳат кардам. Тикток ма ҳозир 3 рӯза 2 рӯза бо блокировать кардан. Ман ба чӣ мегум? У рӯз я бародари тоҷик роӣ кард, я духтараки тоҷика номша намедонам бародаро, медонетон бисёр одам мешӯзе. Як бачаки доғистони хади бозӣ мекунад, батл мекунад ба желани. Худованд дуругум накунад, дар сараш тухма мешканад, чико мегӯяд, дар дуруи баня сараша шутесай, эфир кешай, я таҷичка, я нагумаки бариси, ма тоҷикум мега, ма духтари тоҷикум, ма чизе гуфтам, ма мекунам мега. Рӯи модари ту сиё, тура падарта наълат кунад. Бародаро накне, илтимос мегум накне. Будро жалоб рой кне, шеруи нар, будро жалоб рой кне. Бас несанам кунтеора ози. Дима кияй, дима навикай, кияй оқипадаро медрои падешка мекне я барбарат. Бас неса ки бо духтаро аҷазиб кесе. Бачора кунте кадем бо духтаро аҷазиб кесе. Бас кне илтимос, шеруи нар, илтимос накне падешка. Ҳамо оқипадари духтар будро бибина падешка надора ку, ваалло қасам дуюм бор намедурам тикток. Будрояку бибина ки ҳамура падешка накесан, ҳамо одам дуюм бор тикток намедроя. Мужико илтимос камакак инсоф куне. Ба ёдтон биёре духтари тоҷик бенамол намегашт. Духтари тоҷик да бенамол гаштан айб буд. Ин ҳами 3 сол пеш фикр кунед, духтари тоҷик бенамол гаштан айб буд. Духтари тоҷик суратча я бача рӯй кардан да дили гирда намекард. Ҳозир чико мекунам? Ҳозир медуранд дар ҳами тиктоко дар кошав яхиш медуранд яхи пеши барш инами қадар пеши баш баршуе, инами қадари ҷоша нишон мета. Ҳами хубай. Ба ҳами хубай бародаро. Мо ҳами хидмон бародаро, мо хидмон, ҳамёра хидмон ба ҳами рӯзо хезондесем. Инами падешка яхи оқипадарае ки унам духтаро ба инами рӯз хезондесай. Бо мегумтон ваалло қасам медрои жалоб кине ку ҳамора вообще тиктокшон блокировать мекунад, ё просто будрои падешкашон накуне, ё надрои подписатсияшон накуне. Ҳамо одамо ку чхегум дилшикаста мешам, медурам мебинам падешкаша, мебурам меравам бародаро, медурам меравам. Вақти медурам падаркаи маъшара мебинам, оба намеган, ана гап да ки ҷо будай. Ҳозир сатрдорош сатр кадагиай дисе занакай дисе занаки тоҷика дидам. Ваалло қасам то сатр кадагиай таго чашм амхи косметикай безеб кадагиай. Бо ам косметикам када наметавонам. Медура 24 соат тикток дай. 24 соат медурам, менависам блокировать мекунам. Мебинам инам беинсофора инами оқипадари бародароя ки медурам падешкашон мекунанд. Бародаро, гуноҳи амода шумо шарике. Гуноҳи амода шарике пага қати дау дунё, пага қати анаму занако, пага анаму духтарои тоҷик қати якҷоя мехезе. Якҷоя да гуноҳи анамо шумо шарике бародаро. Худованд шуморо мезанад, шуморам худованд мезанад. Сеюм тикток ма блокировать кесан, метарсам ки ҳами ютуб ма блокировать накунанд. Барои аввал бародаро илтимос накуне падешка, просто жалоб рӯй куне. Обрӯи духтарои тоҷика нахезонад. Илтимос камакак мардонагиро нишон те. Ки ҷо шуд у бародаро, ки ҷо шуд у тоҷикияи мо. Ман ваалло қасам соли 2014-13 омадагӣ будам Россия.
я барбар миллат ку духтари тоҷик да ку мегуфтум ки тоҷиконам халам ку я барбар миллати доғистонишам чеченсам мегуфт маладесам ба худо тоҷико духтарои тоҷик маладесам инсоф доранд мегуфтанд ози ваълоқасам любой доғистонира чечена пурс мега духтарои шумом ранги духтарои мо шудагиам мегам накне бародаро илтимос инам як хитоби дига мекунам дига намекунам дар бораи ҳамин духтаро дига намекунам хитоб просто бидрои зала буройкне илтимос просто бидрои зала буройкне тамом инами қачи мехоҳам аз шумо шеронар просто бидрои блокировка жалоб накне падарка накне лайк намоне дилмонда мешан дига намедуранд тикток аллоҳ нигаҳбонтон боша мужико аллоҳ нигаҳбонтон боша камакак мардонагӣ тоҷикитона нишонте камакак тоҷикитона нишонте ҳамин хелекине ки тарбияи тоҷикимон нарава ҳамин хелекине ки ҳамин урусҳоро дайрон накунем ҳамин хелекине ки дигар миллатҳоро дайрон накунем мо намуна будем ҳамин қасари сол бародарои тоҷик духтарои тоҷик намуна будем ба тарбиягӣ монда ба ислом да чиз монда ку да пеш будем ҳамин чиза илтимос ҳамира ҳам хемоне морам бо биёмон иқа чиз монкан иқа история кардем иқа история иқа культураи тоҷикӣ доштем ҳамин культурамона айрӯи чорта оқи падари духтарои тикток культурара духтарои тоҷика обруша илтимос пас накунем шерои нар ман чиста чӣ гум илтимоссон мекунам бародаро меган ку як подаи рихин як гови рихин ҳама подаи рихин мекунад ин ҳамин тиктоки оқипадар ҳамин хел ҷое ки як духтари оқипадари тоҷика бинанд меган пага ҷош биям меган ҳамаи тоҷикон мехала пага як ҷуда бугӯи духтарои тоҷик ба инсофам ба маданиятан мега бра карочи бра мега духтарои тоҷика бин дар тикток чикору кесан ба он вақта забон кӯтаҳ мешава бародаро илтимосом мекунам як бори дига гапи мара бародаро ба дил нагиреб просто мардак шаве мардако бисёр мужико бисёра будрои насиҳат куне мужико будрои зала бурой куне будрои ҳами удалит куне сайтошона удалит куне иншааллоҳ ку ҳамаш мешава аллоҳ нигаҳбонтон боша лучи мегум ку лучи ирisa паддержка куне духтари ирisa паддержка куне уқа гуноҳ намегире чем духтари тоҷика паддержка кардан дар тикток да аллоҳ нигаҳбонтон боша ҳамата дӯст медорам бародарои мусулмон